бародар, ман рафта ҳисоб рахда мондум. Инам ов ҷӯшид. Чикор кунам? салому алайкум бародаро. Шумо канали тезда тиҷида қарор дорем. Мо хостем як рубрикаи нав ҳуикнем. Дар бораи бигем мошина технически частош гап занем. Ягон темае ки фақат дар бораи автомобили тематика дамхе масъало гап занем. Бо гуфтем ҳамин канал чӣ хеле аст, ҳамин хеле места. Бо як рубрика дига дар дуруни ҳамин канал мекунем. Номш ҳамира ном мондан дар кор буд. Пештар агар дар шумо боша видео кардем, гуфтем ки хай касе дага агар мисол чӣ номи бигем дар калаш меояд дар комментарий дар бинависа, мо як тамра вибр мекунем. Ҳамин рубрика як ном мондан дар кор буд. Ҳаминҷа бародар як ном навис, ҳам ном беҳад ки мо дар бисёр қулайтар то бигем хеле талаффузам соз авточек. мо ваъда кардем ки касе агар номи навистагии шумодан писанд биёяд, дар бораи кадом мавзӯе ки бихоҳад, дар бораи мавзӯъ мо гап мезанем. Бародар хида ҳазор раҳмат, нозимҷа номашо мебуроя. Хида бародарҷон ҳазор раҳмат барои номи гуфтагӣ. Мо ин номи хида интихоб кардем. Ягон мавзӯъ агар дошта бошед, ҳам мавзӯъ мо пешниҳод дар бораи ҳам мавзӯи гуфтагӣ хидат иншоалло бо гап мезанем. Баъд ҳам бародарое ки бисёр баъд менависен номери телефонтан навис, агар кадоме хеле кам тарак бигем зирак бошӣ, ҳамҷода мо аввали мавсиме ки ҳамин кормон сар шидага, ҳамҷода инстаграм мебуроя бародаро бидроен, ҳамҷа чӣ гапа чӣ чапа чӣ саволе дорен, ҳамҷода бародарҷоно бинависен ҳаматон. Баъд кадомеда агар ҳам хеле саволам мешавада комментарийда, кадоме агар мошин хараю бигем одами дар кӯра ки вибр куна, неҷада странички автотиҷӣ мебурояш. Мо дар и бародар бидроен, дар инстаграмаш бинависен чӣ хел мешава чӣ хел намешава. Мо қатъиан бародари автотиҷӣ мерем мошинтона осмотр мекунем, сатфоиза бо бигем фото отчет, видео отчет мекунем, шумода роӣ мекунем. Хоб гуфтем бародаро рубрика авточек. Дар ин рубрика авточек мо имрӯзашда дар бораи овҷӯшии қисми димаш гап мезанем. Кас агар қисми якумша тамошо карда набоша, агар оҷа битонем намиёд ягонҷода и парада мебуроремуш, ҳамонҷа бидроен бародаро агар касе ки бигем якумша тамошо карда нест, димша намефаҳма, гуфтем ака алодин. Барои ка бидонем якум касе тамошо карда нест, обязательно якумша тамошо кунем, димша сар мекунем. бародаро ҳамун гапҳои пешин чӣ хеле ки намеди дар расмо мо нишон додем. гуфтем ина радиатор фарз кунем, ина патрубкаош, ина патрубкаи ая тараф медуроя, ая тараф мебуроя. хоб ина термосат хидаш насб кардагиай, ина бигем мотор хидаш, бо уҷа печка дурунда салонда печкай. бародаро аввал сар мекунем, ай ҳами ов антифризе ки ҳами дурунда аст, ай ҳами сар мекунем. Ягона ай ҳамада проблема бигем ҳами распространение ҳамия ки ҳами ов дуруни бачокда кам мешава. як чӣ хеле ки медонем ин ози агар ай теория ай хона медонем, агар ов хидаш кам боша, бигем қарабой боша, чойни боша, ов кам боша, ови кам тез меҷуша. ба ҳамин ҳисоб якум проблема аст. чӣ ина фарз кунем чикор канда кора ов ҷӯшидеста, признакош чия, куҷора бибинем, куҷора набинем, якум признакош ҳамия ов кам боша, ов тез меша, ов ғам мета. хоб агар бигӯи ов кам шидеста чикор канда кора, вақте ки мошин ягонҷа бигем истодаги хонат боша, ҳавлид боша, куҷода иштаги мошина қафоя ки бигем онҷо тар шава. хоб агар радиатор ягонҷош утечка дошта боша, ягонҷош бучака бехине чора мебинем, патрубкора ҷое ки не хамут памутан бехине хамуча десин бехине меоя, ягон таш бояд тар набоша, чизе аст ҳамаш 100% қоқ боша. агар ҳама ов дар система ҳаст, бачо ка ҳои мекунӣ ҳама 100% ов ҳастаю, не ки ови мошин бо меҷуша. яке аз признакҳои дигараш фарз кунем зимистон, обычно тоҷикистони мо ҳамин хелай тоҷикистон шид ов мерезан, зимистон шид антифризиш мекунанд. овш агар чӣ хеле уралиш мекунанд, ин патрубкара фарз кунем агар кранинг надошта боша радиаторда, ин патрубкара мекунанд, ови мондагиш мереза, дарша антифризам мерезан. мешава моментое ки антифризам мерезан, ҳамин дурунда ягон промежуток ҷои холигӣ мемонад. ов холӣ шида ки ҷои холигӣ мемонад, обратно пур мекунанд, ҳамун ҷои холигӣ. обычно ира чӣ хел мефаҳмӣ, вақти зимистон бигем мошина заводид кади печка гармӣ надод, значит ҳам ҷое ки печка ҳамунҷо воздух гирифтагиай. ин воздух гирифтан ҳисоби ҳам вақте ки ова ки дар ҳами бачок ки бигем рехтӣ,
вақте об кам бурдак ям яке аз нишонаи ҳамое ки мошин сатфоиза бигем воздух система воздух гитаге ила пеш агон устои материализм меда воздухша обязательно буровардан дар курай ҳака барои чӣ гуфтесам и агар мошина нимаш воздух боша нимаш об боша ҳамин системада и ҳам уже нишонаи оба кам будан шад об кам шифтем бо меҷуша агар бародаро ин ози моментое мешава ки ҳама ҳамира проверка карди воздух надоране ки об кам мешава ягон ҷо намечага он чи нестай ҳами оз бигем ин верхни кискен распредвалай баъди головка баъди ӯ блока ҳам байни головка ва блокда прокладка месад чихе ки ма дар навори пешина гуфта будам ҳами прокладка об бигем ай масла аралаш нашава бигем сексияш дига агар ма буд мошина гарми баъд карда ин прокладка головка сӯх ё ки ҳамин ове ки дар ҷои бигем ин бачока ё ҳамин қати масла аралаш мешава ё ки прокладка месуша об через выхлопная система через глушитель меброя мерава агар об қати масла аралаш шава нишонаш чие нем кришкара ҳуй мекунем ина нигоҳ кунед озинами 100% ин хеле бигем масла худча ягон хе бигӯ нишонаи хеле сафеда ин ҷер агар аҳамият ин нигоҳ кунед кам сафедия анам хеле неми лав дани кришкам хеле хаф мекуна ана нишонаи об ва масла аралаш шидан шад ва яке аз нишонааш ҳамия ки бо мешава моментое ки неми кришкаи бачока ҳуй мекунӣ кришкаи бачок антифриз хеле бигем цветаш агар сирх ё савз ё хеле цветам ки набоша дурунаш хеле рӯған аралаш мешава ин ҳам яке аз нишонаи прокладкаи головка сӯхтанае об қати масла аралаш мешава боҷа бародаро гапае ки антифриз чия тасол чия инҷо об гуфтешем аки об гуфтам мо антифриза бисёр дар назар дорем агар бихоҳем бо ҳамаш отдельный тема отдельный разговора ки составиш чӣ хеле вақте мошин об худам мега ки вақте мошин об қата гаштаги боша антифриз умуман нарезенеш ки ҳама мисол шкоф мешава тасол брезем барои чи ҳам хеле гапҳое ҳамаи отдельный тема агар бихоҳен дар ин борам бо гап мезанем хоб барои системаро бародаро фаҳмидан ки ҳамин система чӣ хеле кор кеста ина фарз кунем мошина ту заводид кади саҳар мошин заводид шид мошин гарм шид бояд на термостат вақте об температура бигем 80-90 шид баъд об биброя тақати биёя ихе обратно бо мотор бурова барое ки ами фаҳмидан дар кора ки термостат ҳамиҷода ҳуй кадеста об асни надед роӣ кадеста ё роӣ накадеста чӣ кор кан дар кора яким неми патрубкаро мехапӣ баъд неми патрубкаро мехапӣ бигем ё ки немехе мехапӣ як патрубка агар гарм як патрубка агар хунук боша 100% термостат ҳуй накадеста ба хотире ки об бигем ҳамҷӯш ҳами истодагии алинада лина сини сумаги ё ки радиатор мехапем ки мисоли неҷаш гарм боша бояд ӯ пара поинам гарм боша ҳама ҷои радиатор бояд як температура гарм боша агар ҳамин радиаторам ҳами хеле ранги амуре гарм набоша ҳар ҷош ҳар хел температура боша значит термостат оба ҳуй накадеста мешава ки термостат оба ҳуй кеста система 100% ҳами қоидави кор кеста ови иҷам ҳар душ гармай радиаторам ҳама сексиё гармай не ки вентилятор кор накеста чӣ кор кан дар кора хоб система 100% кор кеста иҷа ови гарм иҷа рафтеста не ки термодатчики дар танаи радиаторай бародаро ина термодатчик ҳамия аки мошинози кондитсионер дута термодатчик дора термодатчик ролш дар чия об гуфтем гарм шид ранги нами включатели хонае ки света гирён мекунӣ мекуши ранги намворе тарзи кораш ранги ҳамворе об гарм шид зам кунӯ мекуна вентилятор кор мекуна хоб бо мешава ки термодатчик як кор мекуна дига намебра хеле мешава ӯ вақте зам куну там термодатчик хеле вайрон мешава зам кун мешава вақте дар кор дуромад дига ай корша бекор намекуна моментое мешава ки термодатчик дар танаи бигем термостат ё бигем ака мошини бо болемини простойтарак ша агар бигем мошини бо болемини наворочинитар ша агар мо аҳамият битем нигоҳ кунем термодат дар танаи радиатор надоранд ӯ термодатчико дар инаи танаи термостат дар танаи тайник головка мешава ура вақте ки ами штекер айтанаш канди автоматически ӯ через блок управления ЭБУ меган компютери мошин агар ба тоҷики бигем через компютери мошин кор мекунанд вақте штекера канди автоматически вентилятор гирён мешава барои чи гирён мешава вақте штекера канди ӯ ҳам датчики ова приборда бигем контрол мекуна ҳам ови радиатор ови вентилятора включат карданаш дар хизмат мекуна вақте штекера канди компютер дига худаш бигем ки системаро аварийный режим намепартояд барое ки намедуна ки ком градус чӣ кор кан дар кора авое ки бигем ози моторто меҷуша моторот мечаспа ауда вентилятор кор куна ӯ арзон мегелта ҳарчанд бигем қувваи аккумулятор мегӯяд чизе ки мекуна вентилятор прямой кор куна ӯ ҳолата ӯ хубае барои ки аварийный режим мешава вентилятор прямой кор мекуна мешава бародаро бо случае ки фарз кардем термодатчики ҳамин шумо кор мекуна ӯ не ки вентилятор барои чӣ намедонам ҳама система 100% рафта омадеса ҳама ҷо гармай термодатчик кор кардестай не ки вентилятор кор намекунад ай ҳолат чӣ кор кан дар кор термодатчикам мекани
штекер до баъд мешавад 3 штекер, баъд мешавад 2 штекер. Плюс минус ҷоям бекунӣ. Агар прямои дажгани гиронда прямои кади агар вентилятор кор кард, значит хорошо вентилятор кор мекунад, аби термодатчика ёки ягон объясним ягон чиз дига, ягон дар дигаша гуфтан дар курай. Нек агар прямои кадиву вентилятор кор накард, иҷоз виҷаи вентилятор вайрон шага, магарам я вентилятори дига бихарем. Бародаро, кадом мошине ки агар ҳами термостаташ хеле ҷое бигем ба ягон ҷуда баҷо кадаги набошад, агар хеле навиду бошад, хеле рушход бошад, бубиниш агар ҳами термостат заклинит кунад, ман метавонам мешавад ки ягон чиқат ягон сукш бути бо кор намедонӣ, хай ам времена барои бигем халосӣ ёфтан ами проблема ягон времена мешавад ки ба як ҷои манзил макон табрай сук бути агар ҳами клапанаш ҳуй метам яхе ма метода. Агар мешавад ки ҳама ҳами системаи мо гуфтаистем кор кестай, ҳама кор кардестай, не ки вентиляторам кор мекунад, об ито меҷуша, уҷа чико кан дар курай. Бародаро, хаки иқлими химон медонем ҳама ҷо бигем аки созаш кунад, не ки асфалт 100% бигӯ раҳои обод ҳама ҷо данестай, чанг хок лой ҳама хеле бигем хеле раҳо ҳам дорем. вақте ки бигем ягон ҷои раи безавӣ мерай ёки хаки нами 1 сол мошин истифода бурдӣ, 2 сол истифода бурдӣ, ҳами дурноқади курпашаи лояи чангай хокай мегзара ку неҷоз ёки аҳамияти нагар дута радиатора, ина якум радиатори кондитсионер мешавад, дуюм радиатори об худаш мешавад. ҳами радиатори кондитсионер ёки радиатор забити шиданаш 100% мумкин аст. Бародаро, инам хеле хоначаҳо иборатанд, инам хеле хонача и забити шиданаш мумкин аст. вақте ки агар ҳами бигем система ҳами радиатор ишай ушай агар забити шид, ин шамол через ҳар дас медрояда, забити шид, ин радиатор дига у эффективности ки аввала дошт, у хеле кор намекунад. Мумкин 20% кор кунад, мумкин 30% кор кунад, ҳами шамол ба дуруни ҳами намегзара ки ҳами об хунук шавад. ин ҳолата 100% вентилятор ҳам гирён кунад, я вентилятор дига 10 вентилятор зумон ки ин радиатор у эффективности аввала коркунӣ аввалаш буд, у хеле кор намекунад. мо бародаро ҳам хеле ҳолатам во хӯрдем ки моменти шид ки мошине харедем, аки намедонам термостат мумкин зимистонда кор намекарда, чи хеле будай, ҳами гарми бута гуфта, ҳами ове ки ҳаст хунук нашавад дар зимистон, инам ҷода байни ҳами коғаз мондагӣ бидиан ё ам плот наиш баиш маҳкам, мо нафаҳмидем то вақте мекананд нигоҳ мекунанд байни ҳамида коғаз мондагӣ. Вақте коғаз ки монда шамол намешавад ку, шамол ки надоромад об меҷуша соответственно. Я нишонаҳои дигааш бародаро ҳамия ки вақте ки мо дар видеои якум гуфтем, об гарм шид, газ образоват мешавад, давление создават мешавад, ин ҳам кришкаи бачокай бародаро, ин ҳам кришкаи бачокай, ҳамин кришкаи бачок клапан дорад. вақте ки газ образоват шид, агар намедонам оvoз рафт нарафт, ида вақте ҳуй мекунӣ як воздух мешавад, ина клапан дорад, ида дута клапанай чико кан дар кунад. моменте мешавад ки вақте давление создават шид, ай 1/1 бар то 1/5 бар мешавад давленияш. хоб вақте давление создават шид, об дертар меҷушад, нежели чем ое ки давление набошад меҷада. барои ҳам кришка вақте ки 1/5 зиёд шид, кам воздуха пропускат кардан мегирад, бо вақте ки мошин хунук шид, бо обратно воздуха бояд высасывать кунад ку, бо вақте высасывать карданда бо дига клапанаш кор мекунад. вақте ки агар бо кришка худаш бигем кор накард, давление худаш создават шид, газ образоват шид, бо намешавад ки нами шлангҳо ҳамаш варам мекунанд, ҳама ҳамин нишонаи ҳамун воздух набовардани анам кришка. баъд бародаро, ҳамон одамое ки шумо антифриз қати намегарден, об қати мегарден, хеле ки мисол па регламенти завод ҳастай антифриз мекунад, бигем заводскои мошинаи конвер антифриз қати мебурад. антифриз чӣ хубӣ дорад? антифриз худаш дар градуси 120 градус меҷуша бародаро, об бошад дар градуси 100. аки ин ҳам бигем ҷиҳати плюсаша ки ба иқавқа антифриз худаш намеҷуша, бояд дар ҳамин системаи охлаждени ҳамин мошинаҳо ҳамашда бояд антифриз истифода бурда шавад. бародаро, бо як бигем нишонаи дигааш чиай, чиае ки дар навори бо пешина бо гуфтем, касе тамошо накарда, тамошо ки навидатна ки намефаҳмам дар бораи чӣ гап застем, помпаш мешавад. ин помпаи мошино гуфтем через ременти динам, не через ременти зажиган, через ременти зажигани туғрӣ кардагиай. помпа гуфтем барои циркулясия об тов дода места, об система ҳам донда тов мешавад. моменте мешавад ки ija ремент қатиай бигем байншон я вала ija худаш корпусш боша, агар байн да вал ija ремент тов дода боди парам тов бихари пара бигем ранги фрака на чия об тов дода места. моменте мешавад ки пара тов мехира, бояд дар валай дар баробари пара бояд парам тов бихари, не ки тов намехира, ин параш тов мехира, тамом кричатка худаш тов намехира. ин хеле ҳолата мешавад ки об циркулясия намехира, барои ҳам об меҷуша. ija бо бародаре аст ки мумкин ки бига бародар ман рафте саблум раҳда мондум, инам об ҷӯшид, ҳамаира ма то мисол проверка мекунем, то чӣ мекунем ки ман бояд то манзил макон мабарам, ман саросемаем,
чикор кунам? Ман вақти хеле надорам. Бародаро, ами як роҳи бигем ҳамада бехатаракш ҳамия ки нем о ҷӯшид диди ки хай система болимени хай аби гиҷоша гиҷош ниса болимени фаҳмиди мошина мешини. Бародаро, ин коре ки ҳоҷи ман гуфтанем, ин коре бугӯи 100% проверения, ин ҳолата ман худам 100% дучор шудам, ин дедовски способай, ай ҳамада способи бигем распространёни ҳами одамои иқавқа техниси онҳо медонистаги ҳамия намезо печкат агар мисол хона боша дар гарм мемониш фарнада тоистона зимистона ана печкат 4 мешава 5 мешава 10 мешава мемонӣ фассасанем хе шамол меса ҳами радиатори печкачае ки ҳаста ҳамаам 100% метавона ки ҳами аку бугӯи чи нейтрал да намеёрад не ки ба ҳар ҳол ба мошинат ба угробишидана намерава мотор ба бугӯи ба часпидана намерава печкачае ки ҳаста ҳамун 100% метавона ки мошинта ақаллан ягон 40-50% хунуктар нигоҳ дорад. Бародаро, хай дар бораи кадом мавзӯе фаҳмидан мехоҳем таи комментария бинависем. Хай бо видеои мо ҳам хеле давом дорад. Шур қафои тезрайво ҳам ҳастем. Хай хеле боқӣ саломат бошем. Касе бо мо моро ҳамроҳӣ кунед. Хай